имрӯз дар намоиши навбатиамон ки як шингил саломатӣ ном дорад, мо тасмим гирифтем ки ба шумо дар бораи яке аз растаниҳои хеле маъмул ва машҳури иқлими мо ки онро тамоми аҳолӣ бо хубӣ мешиносад ва ин ҳам бошад пудина мебошад, камтар бошад ҳам ба шумо маълумот медиҳем. Пудина ки бо забони русӣ онро мята перечная мегӯянд, дар кишварҳои мо хеле васеъ паҳн гардидааст. Дар асл ватани пудина ин Аврупо мебошад ва ба минтақаҳои мо ба таври табиӣ оварда шудааст. Аз сабаби хеле мусоид будани иқлими Тоҷикистон барои афзоиши ин растанӣ ӯ дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ хеле васеъ паҳн гардидааст ва ҳамчун алафи бегона дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ дар соҳили ҷӯйборҳо, дар мағзорҳо, дар киштзорҳо ба таври васеъ мерӯяд ва хело дастрас мебошад. Бояд гӯем ки хосиятҳои шифобахшии пудина аз давраҳои қадим хеле маълум буд ва ниёгонамон онро ҳамчун воситаи хеле хуби муолиҷавӣ васеъ истифода мебурданд. Дар асарҳои таърихии худ олимони машҳури гузаштаи мо Абуалӣ ибни Сино, Абурайҳон Берунӣ ва дигарон дар бораи пудина хеле маълумотҳои мукаммал овардаанд ва олимони имрӯзаи мо низ ба таври васеъ ин растаниро тадқиқ намуда хосиятҳои шифобахшии онро тасдиқ намуданд. Бо мақсади доруворӣ истифода бурдан қисми болоии пудинаро ҳангоми пурра гул кардани он ҷамъоварӣ намудан лозим мебошад. Яъне бисёр хуб мешуд агар мо пас аз гул фаромадани пудина ин моҳҳои июл август агар мо онро ҷамъоварӣ кунем, пас дар ин давра ин растанӣ бо миқдори хеле бисёр дорои пайвастагиҳои фаъоли биологӣ мебошад. Аз нуқтаи назари химиявӣ дар таркиби пудина бо миқдори хеле зиёд равғанҳои эфирӣ мавҷуданд ва аз ин сабаб чӣ хеле ки ман дар намоишҳои гузашта ба шумоён таъкид намуда будам, бисёр хуб мешуд агар мо ҳамаи он растаниҳое ки дорои равғанҳои эфирӣ мебошанд, агар вақти ҷамъоварии онро мо ба пагоҳ ба инобат гирем, пагоҳӣ то соатҳои 10-11, ин хело мусоид мебошад, чунки аз сабаби он ки равғанҳои эфирӣ бухоршаванда мебошанд ва ҳангоми баланд гардидани ҳарорати муҳит тез бухор мешаванд. Агар мо ҳангоми гарм будани ҳаво онҳоро ҷамъоварӣ кунем, пас талафот низ бисёр мешавад. Пудинаро мо метавонем дар ҷойҳои шамолгузари соя бо осонӣ хушк намоем ва агар хоҳем ки бо муддати дурудароз онро истифода барем, бисёр хуб мешуд агар онро шумо ба матои пахтагин ё халтаҳои латтагин ҷой гузошта онро нигоҳ доред. Яке аз компонентҳои асосие ки дар таркиби равғании эфирии пудина мавҷуд аст, ин ҳам бошад ментол мебошад. Ментол аз нуқтаи назари фармакологӣ хеле пайвастагӣ фаъол мебошад ва ӯ дорои хеле хосиятҳои баланди зидди илтиҳобӣ, зидди амрозӣ, бедардкунанда, фаъолкунандаи лӯопардаҳои меъда, рӯдаҳо мебошад ва аз ин сабаб пудинаро ҳамчун яке аз доруҳои универсалӣ барои муолиҷаи бемориҳои узвҳои ҳозима, барои муолиҷаи бемориҳои ҷигар ва талхадон, ғадуди зери меъда, рӯдаҳо ва узвҳои нафаскашӣ васеъ истифода барем. ҳангоми гирифтор шудани беморон ба бемориҳои узвҳои нафас ки дар натиҷаи он бемор хеле сахт месулфад, истеъмоли пудина роҳҳои нафаскаширо кушод мекунад, ихроҷи балғамро осон мекунад ва дар натиҷа бемор хеле бо тезӣ муолиҷа меёбад. Ба ғайр аз ҷой доштани ментол, дар таркиби пудина бо миқдори кофӣ каротин мавҷуд аст ки ӯ низ ба растанӣ хосияти шифобахширо мебахшад. Чӣ хеле ки ман дар боло гуфтам,
дар тибби халқӣ ва дар тибби муосири имрӯза алафи пудина ва доруҳое ки ба таври саноатӣ аз он истифода бурда мешавад ҳангоми бемориҳои узвҳои нафаскашӣ ҳамчун воситаи талхарон, пешоброн ва зидди илтиҳобӣ васеъ истифода мебаранд. Бояд гӯям ки ба таври саноатӣ аз ментол бисёр доруҳо истеҳсол карда мешавад ва аз ҷумла равғани эфирии пудина, дамобаи барги пудина, ҳабби пудина, мятни таблетки мегӯянд, дору бо номи валидол, камфамен, инга камф ба таври саноатӣ истеҳсол мешавад ва барои муолиҷаи бемориҳое ки ман дар боло гуфта гузаштам васеъ истифода бурда мешавад. аз сабаби он ки ментол ба дил таъсири хеле хуби муолиҷавӣ мебахшад, онро ҳангоми бемориҳои дил низ истифодаи он аз тарафи духтурон ва табибони халқӣ тавсия дода мешавад. дигар соҳае ки пудина истеъмоли худро ёфтааст, ин саноати хӯрокворӣ мебошад. онро ҳамчун ҳанут барои хушбӯй намудан, хушлаззат намудани масолаи хӯрокворӣ, ҳамчун ҳанут барои илова намудан ба хӯрокиҳое ки мо онро истеъмол мекунем ба таври васеъ истифода мебаранд. ин буд он маълумоти мухтасаре ки ман ба шумо дар бораи пудина гуфтанӣ будам. нисбати ин ва ё он растаниҳои шифобахшие ки барои шумо лозиманд маълумот гирифтанӣ хоҳед, шумо метавонед ба студияи телевизиони вилоят муроҷиат намоед ва мо кӯшиш мекунем ки ба шумоён ҷавоби мукаммал ва лозимиро дастрас намоем. ба ҳамаи шумоён тани сиҳат ва хотири ҷамъ таманно намуда бисёр мехостем ки дар пайгири намоишҳои ояндаи мо бошед. саломат бошед.